миллиард пайдо кунӣ сер намекунӣ. ин пул ҳаминай. пайғамбар мега лав кона ли ибни одама водиян мин заҳаб аҳабба ан якуна лаҳу водиёни мин заҳаб. ин сухана бинед, сухани пайғамбар монад. мега агар яке аз шумора як водӣ гуфта акинам як дараи калон пур ай тилло бошад, ӯ пур ай тилло буда шуда миллиард тонна. агар амира фарзанди одама буданд ки ина ҳамин моли тай, мега аҳабба ан якуна лаҳу водиён. баъди фарзанди одам чӣ мега? ду водӣ мешӣ, як водиш камай, дута мешӣ, бо хуб мешӣ. баъд пайғамбар гуфт ки шумо ҳеҷ вақт сер намекунед то замоне ки дохили лаҳад навед. ҳамун хоки лаҳад вақте дар даҳанат гирефт, ҳамунҷа сер мешед.